Салом алейкум дӯстон. Чӣ гуна мо фаҳмем, ки пакети заводской, яъне прошивка мегӯям. Прошивкаи солона бу чидай? Мо чӣ хел фаҳмем, ки прошивкаи заводскоиш бу чидай, бародаро? Мо медароем, сни ахир мерем. Ахида маккам навиштага, бародаро. Мо чӣ хел фаҳмем, ки заводскои солонааш пакет бу чидай, бародаро? Аҷа запросит зарда ай кнопка зарда мо як бор меҷиқем, сирокша мебурӯяд, ки ин пакети заводскоиш мисол бучидагия. Ҳозир мебинем. Ина бародаро 2023-03-02 аллакай бучида. Дар ин ҷо, бародаро, фақат мо пакети заводскоя дида метавонем. Дигароша дида наметавонем. Фақат ҳамин заводское ки мехариш солонаи прошивка дора, ҳамоша фақат дида метавонем. Запросид мекунӣ, зард қатӣ нишон мета, ки ай кай то кая. Ина маълумат ма бучида 2023-03-02. Ин буд чӣ гуна фаҳмем санҷиши проверкаи пакети прошивкаи заводской. Воқеъ дар панҳ бош.